ما تو فرضیم کجا رفتنش نمیدونم که فقط همین کانال خودمون استفاده بردیم روسیاب فهمیدیم که روزی پنجم ساعت 7 بیگا аэропорти клуб дамади до Москва парвоз кард. Куҷо рафта рӯзига бихел ягон мардоига телефон накард. Намедонем рӯзига. Ягон ҷо хондагӣ буд писартон чӣ кор мекард? Писари ма рӯзига бачаи хеле бад набуд рӯзига. Ана Москва рафтагӣ буд рӯзига. Университети ба номи Ломоносов буда 2 сол хондагӣ буд. Курси дуюмда партов рӯзига мактаба. Лекин бачаи хеле бесавод набуд рӯзига. Хай ҳамин охиру мардум вақте ки Москва рафт дар чангули ҳамин равиҳои ҳамин навбуромад рӯзига забуд. Ма ай Москва ҳамин ба маблағи худам гирифтам овардимаш рӯзига. Овардимаш дар хай барои он ки фарз кунем ҳавасманд мешавад дар ҳамин Тоҷикистон бистад. Дигар ҳаваси Москваро нахӯрам, мошинаш харидем додум, ҷои кораш додум, мустақилш кардам, гуфтам ки кор кунам. Ки хай то як вақти ман хай дидам ки рӯзига хай мошина ҳайканаш ёд гирифт, лекин тарзи корбарӣ ҳам корхонаро ёд нагирифт рӯзига. Барои дидам ки хай банкрот шидааст, баъд гирифтам қатъи худам мондем рӯзига. Мо ҳозир корхонаи маҳсулоти нонӣ дорем рӯзига, дар ноҳияи Фархор кор мекунем. ҳамроҳи худам кор мекард. То ҳамин наздикар то рӯзи ҳамин панҷум ҳамин вақте ки буромад рафт ҳамин ҷои кор аз ҷои кор буромад рафт рӯзига. Ман соати 5 вегада ман дида будам, ман гуфтам ки вега хунаи бародарам да мешинем. Гуфта ки атама шалпарам ман мерам дам мегирам хунада. ҳамин хел рӯзига хайрла ким дига вега наёмад. Пага саҳари омам як коргарам ман гуфта ки ман масҷид мерам намози шомам мехунам мегардам меом. ҳамин хел рафта дига наёмад рӯзига. ман дига даракша надорам дар мошинишда чӣ ёд доштак? Ай мақомот омад пурсидактон нисбати бачатон? мошин хай мошин ҳамин дар ҳамин корхона мошинам монда рафта ай мақомото омадан пурсиданам рӯзига. хай ман фаҳмидам чунки рӯзига падари ки ман падараш мешавам, лекин ӯ ай мо ҷудо зиндагӣ мекард. Чанд фарзанд дошт? 3 фарзанд дорад. Ки ақидааш вақтҳои охир чӣ хел буд? Ман вақте ки дар ҳамин Москва фаҳмидам ки фарз кунем мактаба парт шуда ҳамин хел масҷид ба масҷид мегардам, баъд мо файродаш кардам рӯзига. балки агар ба шарти ҳамин аниқ каҳба гумтун ма айси сум рӯи кам аҷо бачаҳо қабидан бориш кан билет гирифтан равонаш кан мо айдушанбе қабулш кардем гирифтем овардемаш рӯзига. ана фикри ақидаш ҳамин камтами хеле ма вақте ки дидамаш рӯзига хирсанҷ ма гуфтам ки ҳамин рӯзаву намоза сари вақт мехунам, фарз кунем одами мусулмон шудай, албатта бачаи суд шудай, лекин ман намефаҳмидам ки ҳам хел равияи безеб дарафтиста. Лекин вақте ки ман фаҳмидам ман рӯзига гапзаниш намемудам. Ман кӯшиш мекардам ки фарз кунем ӯро бифаҳмонам ки анами нуқтаи назарат хатоай, на гапат хатоай, на раҳат хатоай. Сари ҳар як фарз кунем хатоишам ман хатоишам мегуфтам ӯро. Лекин хай ҳозир бачаҳои ҳозира рӯзига чӣ хеле Телефону интернети хел кор фармонда метавонед? Телефон доштак, интернет медаромад. Интернет лекин ман ҳис намекардам ки фарз кунем ҳамин интернета чӣ кор мекард. Ман вақте ки мегуфтамаш мегуфт ки ата ман сура ёд мекунам. ман мегуфтам хай бачаам сура ёд кунӣ гап нест. ман дига хеле намекуфтам. Хеле сум пум набурда қатиши? Сум бурдагия? Чӣ қадар? Сум ман ки як 4-5 ҳазор сум бурдагия ба фирма. Ман барои ки ҳамин ҳисоби пешакӣ қадим хеле аниқ чӣ хеле корхонаи ма корхонаи хусусияи мо рӯзига ӯ қадар ҳисоби китоби хеле сахт намегирем рӯзига. Лекин 4-5 ҳазор сум аниқ дар ҷебакаш бурдагия барои ки рӯзига вақте ки ҳамин хел пешакӣ ҳисоб кардам маълум аст ки ҳамин қадр маблағ нест дар корхона. як карданиам ки Насимҷон ту дар куҷое бошӣ фикри падару модар кун. шахсе ки барои беҳбудии зиндагии худат кӯшиш мекард ин ҷиҳод аст. шахсе ки барои ободии ватан кӯшиш мекунад ин ҳам ҷиҳод аст. барои ин баргард он роҳҳое ки агар ба шарти барои ҷиҳод рафта бошӣ ин хато аст. шуморо фиреб медиҳанд, шумо дар доми фиреб ғалдагӣ. барои ин баргард.